Ассалому алайкум ҳамватанои азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворам ҳар як таи шумо соз, саломат, хонободен. Дӯстои азиз, боз як навори нав баҳри шумо пешниҳод мекунем. Навори нави тару тоза, мошино бо нархи дастрас. Бардурои азиз, мошинои беҳтарин. Наворро хоҳиш мекунам ногузаронида то охириша тамошо кунед, барои ки маҳз мошинои нақсара дар охир мемонем. Масъалаи лайка ҷиддӣ бинед. Касе ки меҳмон бошед дар канали мо, асос подписатсия кунед. Як донаи лайк бепулай, ай картаи шумо пул намегиранд. Ҳамин қадар ки дастгирӣ мешавад мода лайкҳоро ҷиддӣ бинед, занед. Наворро бо диққат тамошо кунед. Нархҳои гуногун ба шумо фикр мекунам навор ба ҳазур маъқул мешавад. Хоб дӯстони азиз, наворро мо шурӯъ мекунам. Сараввал аз шумо хоҳиш кнопкаи сирхи подписатсияро бо такрор мекунам. Ҳама касе зер кунед, лайк хоҳиш дошта бошед, монед. Мошина якум мошини фурӯшӣ ки мо баҳри шумо пешниҳод мекунем, бардурои азиз, сараввал ваз 21015 мебошад ки соли барориши мошин соли 2002 бо дархости бардору мо пешниҳод мекунем. Объем моториш 1.6 бензин газае. Коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 10000 сомон гуфтесия ки 75000 рубли русиям ба курси имрӯза гардонда шудагиае. Хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд кардагие ки газ, бензин яксола, ҳуҷҷат, мотор, хадавои ҳамаш 100%. Мошин бозам савдо кардад мешавад гуфтагиад. Оиди мошин чанд қайд ки ба мо маълумот дастрас шудагие мо пешниҳоди шумо кардагием. Рақамошон ҳастед дар рӯи экран. Марамат метавонед занг занед, пурсон шавед. Дӯстои азиз, як чиза хотиррасонтон мекунам, бо диққат гӯш кунед. Бисёр мо такрор намекунем дар наворумон. Шахсоне ки меҳмонен лайк форатон монен, лекин 60% ки меҳмонен ҳатман хоҳиш аз шумо бародарона дар ин моҳи бузург меҳнатҳои мо 5-6 соате хоб накардем, ҳамин наворро тайёр кардем ба хотири шумо бардурои азиз. Агар хоҳиш дошта бошед як лайк занед, обязательно ҳамин кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед, зангулачаро пахш кунед, бо ба бегара навор пешниҳодтон мекунем. Мебинед шахсоне ки мегӯянд подписатсия кардан мо наметавонем, на дар рӯи экран мондагием. Бинед чӣ намуд тарзи подписатсия кардан, зангуларо гирён кунед. Хоб, ҳазору раҳмат барои дастгириҳои бениҳоят хубтон. Навор идома дорад. Боз як дига мошини совет ки пешниҳод мекунем, аниқтараш ВАЗ 21099. Соли барориши 99 соли 1995 бардурои азиз. Объем моториш 1.5. Сушвориш ҳам бензин, ҳам газе. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб, 6000 сомон нархи мошина гуфтесай 45000 рубли русиям мешавад. Бо гем савдо карда мешавад, ям 6000 аста. Оиди мошин соҳиби мошин қайд кардагие ки моториш инжектора, коробкаш, мотор ҳамаш 100%, аккумулятораш камтар слабия, дига мошин проблема надорад. Чизе ки дар сурате ҳамхел қабул мекунед. Хоб, маълумотоша ба фикрам ки пешниҳод кардагие дасташна. Рақамош дар рӯи экран аст. Харидоро бошед, дар тамос шед, занг занед, пурсед чизе ки аст, бо ахиди соҳиби мошин дастрас кунед маълумотои бисёртарро. Дӯстои азиз, охирон хоҳиши ҳамин канал, шахсоне ки лайк монданин, лайк монен, лекин обязательно ҳам кнопкаи подписатсияро пахш кунед. меҳмон хоб, навора идома метавонем. Дӯстои гиромӣ, на баҳри шумо пешниҳод мекунем боз як мошини советскира ВАЗ 21010 ки соли барориши мошин соли 2004. Объем моториш 1.6 бензини холӣ. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Нархи мошина 10000 сомонӣ гуфтесия ки 75000 рубли русӣ мешавад. Хоб, соҳиби мошин оиди мошин қайд кардагие ки срочно фурӯхта мешавад. Мошин хеле мотор звер замин намекана миг. Хоб, ҳуҷҷат дора бардурои азиз, 4 баллон дискаи нав дора, ягон дард надора, охири наршай ва камтар як дига бигӯем савдо мешавад, хато намекунем бардурои азиз. Агар ин наздикӣ бинед гуфтагиям ба тамоми санъаташ ягон проблема надора, мегирӣ ҳай мекунӣ, пул ба бор зоид мешавад. Хулас маълумотҳои бисёр додагие, таърифҳои зиёд кардагие. Касе ки хоҳишманден сурата маъқул доништа бошад, бинед, метавонед занг бизанед, бо чизе ки аст пурсон шавед. Вақт соатан эҳтиромона хоҳиш шумо бинед кадом вақта занг.
خب دوستای گرامی برادرای جان یکچند برادران نویسن که لада приора наворда бисёртар шавем мо кӯшиш мекунем ҳар наворда қариб ки приора пешниҳод кунем. лада приора бародарои азиз лада приора ки шумо мебинед соли барошиш соли 2008 мебошад. хоб абиё моторш 1.6 сушвориш бензини холӣ. коробка передачаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. нархи мошина 20 000 сомон мега 150 000 рубли русиям мешавад. пешакигаҳо мезанем ки камтар мошин кор дора бародарои азиз. якчанд қашид сои мошин қайд кардаги мошин хобай ҳами коробкаи сеимаш мега камтар проблема кардаги электрики система электрикиша хулоси гап аккумулятор шиштаги мошин заводид мешава мерава нахадуай камтар электрики кор дора мега дига ягон проблема надорад срочно сум дар кора. шахсоне ки мошин хари аниқин биёем бинен маслиҳат бо карда мешавад. рақамашон дар рӯи экрана каси харидорен занг занен пурсен чизе ки ҳастае боз ё метавонен айназдикӣ бинен маслиҳати хуб карда мешавад қайд кардан. рақамашон мондаги марамат метавонен занг занен. дӯстои азиз бародарои ҷон ҳеҷа хотиррасонтон мекунем ки бародарое ки наворои моро ҳаррӯза интизорен ҳазору раҳмат барои дастгириётон. дар зери комментария ҳатман фикротонро нависонен чӣ намуд мошинро мо пешниҳод кунем. зиёда аз 5 бор нависонен. ба хотири чӣ? Ба хотире ки як борду борда навори мо як борду борда намебарояд дар комментария нависаги. хоб шербачаҳо навори идома дора якта ваз 2104 бигем необичне пешниҳодтон мекунам. хешид папал ғалтед гуфт гапо мо пешниҳод кардем. ё кунем бародарои азиз ваз 2114 мошин солуш соли 2010 светаш нардо грей свети необичный як дона датоисон ҳами свет вообще хели советский ван. хоб объем мотор як гафта бародарои азиз хоб як гафти полисейский мешава бародарои азиз. сушвориш танҳо бензине коробка передачаш механик мошин дар ҳолати оли ҷаноб қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор мошин пачка хулоска пачка 40 000 сомон нарша гуфтасе 300 000 рубли русӣ мешава. бо савдо ҳам карда мешавад. оиди мошин сои мошин қайд кардаги ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хеле чиста аз завод баровардаги ам хеле мошина мега бародарои азиз хулоса хеле ягон проблема надорад. проблемаам карда наметавонад ба тамоми дараҷаи олишай. оиди мошин қайд кардаги бо бародарои азиз ки тонировка 11 моҳ техас мотор 9 моҳ лабовой хамелеон хадавоё 100% фарош ксенон. хоб мотор як гафти полисейский қайд кардем бародарои азиз. дискои пионери 100% ба номерош 40 000 мештагиш бо камтар дига агар харидор бошен арзонам карда муомила карда мешавад гуфтаги. рақамашон ҳастай бародарои азиз ба тамоми дараҷааш мошина гуфтаги беҳади ба тарифҳои зуд кардаги ҳама чизро мабу пага мешавад ба фикрам. харидоро бошен марамат маҳқул доништа бошен занг занен ва обязательно ҳар як бародарам дар зери комментария нависона ба ҳами состоянии 014 40 000 сомон дар ҳами айни ҳол ки нархи намои мошин хеле хам бидай стоит гирифтан ё ки не. навори мо идома дорад дӯстои гиромӣ. навора идома метавонем боз баҳри шумо пешниҳод мекунем як мошини бахшиш бародарои советский мегӯм опелаки караванот бисёр мешавад. аввал караван пешниҳод мекунем албатта пешниш баҳри шумо ки опел астраев бигем дар кузов универсал қонун қоидааш қатӣ соли 1994 маи каравана қобабиё моторш 1.6 ҳам бензин дора ҳам газ дора мега ҳардуш чотки кор мекунанд. коробка передачаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе 16 000 сомон нархи мошина гуфтасе 120 000 рубл ва курси имрӯза гардондаштаги. оиди мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷат дорад маълумотҳои иловагира метавонем ба телефон занг занен пурсен ва як чизгара қайд кардаги срочно фурӯхта мешавад. рақамашон дар рӯи экрани шумо ҳастанд харидоро бошен дар тамошин албатта. бародарои азиз як чизгарам хотиррасон кунам бисёртон меҳмонен ва мо ҳамин чизорам бигем такрор вообще кам кесем. ҳамин хотир бародарое ки меҳмонен бародарое ки подписатсия кардан пеши моро тамошо кардесен ба шумо дахл надорад.
бардоре ки моро тамошо мекунед подписатсия карда нестем аз шумо эҳтиромона хоҳиши тиллои бардура азиз ҳамин 60% ки мемонем агар фуратон лайк монед на фуратон лайка намонед бардура азиз ма гузаштам баҳри лайк лекин обязательно кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед зангулакчаро пахш кунед бардура ҷон буна рӯи экрандан тарзи подписатсия кардани чизе аст ишон додага аз шумо хоҳишам хеле дастгирӣ кунед бо комментарияда нависонед кадом мошина мехоҳедан обязательно ки мо дар хизмат шумо бо бегаҳ мошинро ба навор мегирем пешниҳоди шумо мекунем. خب دوستای گرامی باردارو جان نوارای ما ادامه داره نه بحر شما پیشنهاد میکنیم یک دیگه اوپل استریف با در کوزفی خجیبکا سال برای سال 1992 краска нарушка берна салон ягом кор мошин надора тайёр карга соли 92 майлекин ҳабё мотори 1.6 ҳам бензин дора ҳам газ мошин коробка передачаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қорор дора мошин қорор дора дар ин ҳол дар шаҳри бохтар нархи мошина 20000 сомон гуфтааст ки 150000 рубли русия мешавад ба курси имрӯза оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад камбудияш нест маълумотҳои муфассалтара рақамошон мондагием мошин касида ки маъқул шудагӣ боша расчётош дар гуфту гапҳо дар зиндагӣ тоғри гира марамат бародарои азиз мо пешниҳод кардан буд ҳам пешниҳоди шумо кардем метавонед занг занед чизе ки аст бо аз худашон пурсон шавед албатта. خب دوستای عزیز بردار جون با درخواست شما باز یک دیگه اوپل استریف پیشنهاد کردیم در کوزوفی خیچبک خب سالی برایش ماشین سال 1998 مای ابیو موتورش 1.6 سوارش هم بنزینه هم گازه коробка передачаш механик خب ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره ماشین قرار دارد این حال در شهر دوشنبه نرخ ماشین باردار عزیز 29000 сомонӣ гуфтааст ки 217000 рубли русия هم мешавад خب оиди мошин соҳиби мошин бардурои азиз қайд карда ки мошин срочно фурӯхта мешавад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад кондитсионер дора хоб дар роҳи пеш электропакетта муомила карда мешавад ҳама ҷош қонуну қоидааш қатъия тайёр кардагим транзит навозух краска нарушка баллону ҳамаш нав ягон проблема мошин надора мегирен фақат данг метен қайд карда чунин мошин соҳиби мошин рақамашонро мо дар рӯи экрани шумо гузоштагем харидор бошед расчётотонро тоғри гира беҳуда илтимос аз шумо хоҳишам мардума рамои бузург ғам натиҳен шумо ҳам фаҳмед метавонед занг занед бо чизе ки аст пурсон шавед. خب دوستای گرامی برادرای جان навори мо идома дора хоб пешниҳоди шумо мекунем як дига Opel Astra дар кузуфи хеҷбек соли бароиши соли 1997 меки соли 1997 состояние мошин бигем состояние молодёжника расходи зиёд мегири гуфти гапо фақат оиначаро камтар паст мекунӣ данг соли 97 гап зиёд намекунем абиё мотор 1.8 мошин ҳам бензин дора ҳам газ дора ҳардуш қонуну қоидааш қатъи кор мекунад 4 диска баллони нави пачка ва бародарои ҷон краска нарушка кор надорад дар суратам фикр мекунам маълум и чиз ҳаст коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин қарор дорад дар ин ҳол дар шаҳри душанбе нархи мошина 49000 сомонӣ гуфтааст ки 369000 рубли русӣ мешавад савдо албатта ки дора мошин бе савдо намешавад мерин ай наздики савдои хушрум мекунед хоб соҳиби мошин қайд карда ки тонировка документ ҳама чизош кор мекунад ва гази еврочора баллонои нав мошин 100% тоза хеле проверка мекунем усто қати харидоро баъд қабул кунем рақамашон дар рӯи экрани шумо ҳаст ҳама ҷои мошинда гуфти гапо 100% гарантияш қати ҷавоб мета марамат расчётотонро тоғри гира хеҷбекҳо любителои хеҷбек набошед метавонед агар кисатонро тоғри гира занг занед пурсен чизе ки аст
ва обязательно фикртон нависонед ки шумо дар 45-49 ҳазор шумо хеҷибек харидорӣ мекардем дар ҳамин давр замон ё не. хуб дӯстои азиз, навора идома метем. Ина баҳри шумо бародаро якчанд аз нависавда ки ина марко BMW Toyota пешниҳод кунед. Хай BMW-ро пешниҳод мекунем, бо бега масъалаи Toyota-ро иншоалло хатинаи сесум мебинем. BMW пятёрка бародарои азиз, соли бароришаш соли 2011 май, объём мотор D сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. Мошин ранги велик барин мехӯрад. Як чиза бигӯм, лично мошино ай опити худам бародарои азиз, мошинои нав ина 2011 ям нав бигем қадар нест. 18-19 ҳамин мошиное ки моторошон баланд бошад, беҳад дизелиш беҳади банд хеле велик барин мехӯрад. мезаниш дарак намеёвӣ, гуфти гапо ними шаҳра ду круг мекунӣ, дарак намеёвӣ. Хай хулас гап зиёд шуд. Мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Бародарои азиз 230,000 сомонаш мега 1,730,000 рубл мешавад. Ва плюси аҳамият битем бародарое ки BMW фаҳмед, мошин рестайлинг карда, яъне ки мақсад навиш карда, фарои қафо, бамперу, рула эм кардаган. Хуб, оиди мошин гап мезанам. Соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нозада корейский 2011 2016 полностью рестайлинг карда, фаро лед, фарои қафо, ай часия. хуб, мошин ҳолаташ олиҷаноб дӯстои азиз, беҳади бад расход кардаган. ҳам хел қайд кардаган. хулас харидорӣ аниқ занг зада, муомила, савдо карда мешавад. расчётҳои ки сарагирен метавонед дар тамос. дӯстои азиз, навораи мо албатта ки идома доранд. баҳри шумо пешниҳод мекунем як тайяри Opel Astra H дар кузуфи универсала. соли барориши мошин соли 2006 май, объём мотор 1N сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархи мошина 50,000 сомон гуфте сай, 377,000 рубли русия мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин вагон, документҳо, гумрук ҳамаш ҳаст. сняти навоздухай мегирен, бигем фақат транзит номер мегирен, халос. ягон проблема надорад. вагони тоза навакӣ дар омадагай. бародарое ки аз страш пурсиден, бинен суратҳошон маҳқултон шудан, нархошон торӣ гуфтан дизели иминиҳои маҳқултон боша. расчётҳои худтон агирен, занг бизанед, чизе ки ҳастае бо худашон пурсен. илтимос хоҳиш даимои бузург, беҳуда занг назанед. вақт соата бинед кадом вақтай расчётонро гирифта занг занед. ай шумо хоҳиш. дӯстои азиз, дар ҷа навори мо ба поён мерасад. хай аҳамият додем ки вапше такрор накардем. вапше лек 60% ки мемонед лайк форад або нафорад намонда лайка. лек обязательно бародарои ҷонам кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед. зангулачаша комментария да бинависед ки фалон мошинамон, лекин аввал подписатсия кунед. лайкҳоро хоҳиш дорум, агар буфоратон монед нафоратон намонед, фикротонро дар комментария нависед кадом мошина мехоҳед. зиёда 25 мошин бега бо навор мешавад. баҳри шумо пешкаш мекунем. худованд нигаҳбон, зинда бошед, сарбаланд бошед, мардуми ғариб.